ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо дар канали ман қарор доред ва имрӯз дар бораи мармалод каме сухан мекунам. Мармалоде ки дар шаҳри Олмон, дар мағозаҳои Олмон аз фирмаи Харибо, ки ин фирмаи машҳур мебошад ва мармалодҳои ҳар хел бо масалан вобаста ба афсонаҳое ки кӯдакон медонанд истеҳсол мекунад. Ҳар хел мишкачаҳо, ҳар хел гулакҳо, ҳар хел бисёр ҳам ба назар зебо менамояд. дар бораи ҳамин нақл мекунам. ногуфта намонад ки фирмаи Харибо дар шаҳри Бони кишвари Олмон амал мекунад ва барои он ки ин мармалодҳоро онҳо истеҳсол кунанд, барои онҳо барои 1 килограмм яъне ин мармалоде ки шумо ҳозир дида истодаед, зиёда аз 5 килограмм пӯсти хук дар кор мебошад, ки онҳо 1 килограмм яъне желатин истеҳсол кунанд ва ин мармалодҳоро ба фурӯш бароранд. Яъне ки ногуфта намонад ин мармалодҳо 70% аз желатини хук мебошад. ва он нафарое ки дар Олмон қарор доред ва дини ислом доред, аз шумо хоҳишмандам ки аз ин Харибо эҳтиёт шавед. Харибо дар таркибаш желатини хук дорад. ҳамаи шуморо хушдор месозем ки аз ин фирма ҳаргиз барои кӯдаконатон мармалод харидорӣ накунед. бо мо бошед. худованд нигаҳбонатон.